Салом алейкум, ман Карим Ванигина, директор дар компания Фаберли. Бисёр вақт савол ба миён меояд, ки ин компания лохотрон аст, пирамида аст, кӣ дад мекунад, вложения дорад, яъне банкрот мешавад одам. Барои ҳамин ҳозир ман как маълумот доданиям дар бораи ин. Лохотрон аст. Барои чӣ лохотрон аст? Компания аллакай 25 сол аст, ки кору фаъолият карда истодааст. Компания маҳсулот истеҳсол мекунад. Маҳсулоте ки мо ҳар рӯз онро истифода мебарем. Косметика, средствоҳои барои тоза кардани хона, средствоҳо барои гигиенаи худ, шампунь, паста и так далее. Ва агар лохотрон мешуд, ба фикрам компания 25 сол кор намекард. Ва мегӯяд, ки кӣ дад мекунад, аз ҳисоби чӣ кӣ дад мекунад. Шумо ҳамон чизеро ки ҳар рӯз мехаред аз магазин бозора, ва номаълум аст, ки дар куҷо истеҳсол шудааст, ва оригинал аст, подделка аст, кадом подвалда истеҳсол шудааст. Компания уже беҳад сертификатҳои зиёд дорад, качествоаш бениҳоят хуб аст ва талаботаш дар 44 давлат аст ва дар он ҷо маҳсулоташро мефурӯшад. Ва бо якчанд давлатҳо бо сару кор мекунад. То есть танҳо дар Тоҷикистон Фаберлик нест, хеле фикр накунед. Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Армения, Беларусия. Фақат ки мардуми мо фақат Фаберлик дурӯғ аст, бо дар Фаберлик дар ҷон монзад. Хотя ман дар Россия зиндагӣ мекунам, дар Москва зиндагӣ мекунам, мебинам, ки дар ин ҷо Фаберлик қати бениҳоят сару кор доранд. Дар ин ҷо брендҳои бо дигар ҳастанд, лекин фабрикор мекардагиам ҳастанд. Яъне занҳои хонашин, ман дар хона нишаста кор мекунам. ҳаст занҳое ки ҳам кор мекунанд ва боз ситсивои қати бизнес, яъне ва якҷоя ҳамроҳӣ карда кор мекунам. Акнун пирамида аст, лекин пирамидаи маҳсулотӣ аст. Дар ин ҷо финансовая пирамида нест. Да ёдтон ҳаст, вақте ки муҳраи бизнес буд, пул медодем, ба ҷош муҳра мегирифтем, ва муҳрае ки ҳеҷ када дар кор набуд. Вай муҳра як-ду бор фоиз гирифтан, одамо бовар карданд, компания банкрот шуд, фирма маҳкам шуд, рафт. Вай муҳроро на хӯрда мешавад, на фурӯхта мешавад, на ягон ҷоя истифода бурда мешавад. Ман намерам мегӯянд финансовая пирамида. Тут есть лохотрон. Лекин дар ин ҷо мо чизе ки мо доим аз магазини оддӣ бозор мехарем, мо ҳамон чиза мехарем. Лекин аз магазини онлайни худамон мехарем. Болои ин мо скидкаҳои зиёд дорем, туҳфаҳо дорем, ва боз маош дорем. Маош аз ҳисоби чӣ дорем? Аз ҳисоби ки мо дигаронро низ ҷалб мекунем. То есть мо тавсия метем, ки шумоам аз ҳамин мағоза харидорӣ намоед, туҳфаҳо, скидкаҳо, ва метавонед бизнеси худро яъне барқарор кунед, созед. Маош боз мукофотпулиҳо, ва дар ин ҷо як маош як меъёри муайян надорад. Яке мо дар корхонаи давлатӣ мисол 1000 сомон гирем ҳар моҳ, дар ин ҷо дар ҳар 3 ҳафта маош аст. Вақте ки мо аллакай ба зинои баланд баромадаем, маош зиёд аст, худи маош 3000 сомон оста зиёд мешавад. Боз беғарзе маош мукофотпулои 8000 сомон, 4000 сомон, 16000 сомон, 24000 сомон. Ва ин то рафт вақте ки команда меафзояд, яъне калон мешавад, маошам ҳамин қадар ва мукофотпулиҳо зиёд мешавад. Аз ҳисоби чӣ? Аз ҳисоби он чизе ки ман харидам ва ба дигарон тавсия додам. Ки ҷои ин ҷо ҳаст лохотрон, ё ин ки ки дад маош мегирем, дар лицевой счётамон мегирем, дар картаҳомон мегирем. Аллакай уже қонунӣ аст, мо метавонем бо компания вай шартнома бандем ва маошро дар картаҳои бонкимон гирем. Барои ҳамин касоне ки моҳияти корро намедонанд, бо компания шинос нестанд, ҳамин гапҳоро гап мезананд. Агар ки хоҳед бо маълумоти пурратар дар борааш гиред, марҳамат нависед. Ман доимо дар тамос ҳастам. Ба шумо моҳияти корро мефаҳмонам. Обучение мо бепул аст бо забони русӣ, тоҷикӣ ва ӯзбекӣ. Раҳмат.